аз 7 то 11 июл дар Федератсияи Россия мусобиқаи дӯстонаи ҷоми Инопром 2024 байни дастаҳои футболи касбии кишварҳои иштирокчии намоишгоҳи саноатии байналмилалии Инопром 2024 баргузор мешавад. Дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ҷиҳати омодагӣ ба мусобиқаи дуюми Лигаи қаҳрамонҳои Осиё дар ин мусобиқа ширкат меварзад. Дар бозии якуми худ дастаи равшан аз тими Урали Русия бо ҳисоби 0-5 шикаст хӯрд. Ин дидор дар варзишгоҳи Академияи Урал доир гашт. Аз ҳайати Урал Алексей Каштанов дубл анҷом дода, Андрей Егоричев, Итало ва Юрий Железнов як голи дигар ба самар расониданд. Ёдовар мешавем, ки дар ин мусобиқа 4 даста Урали Россия, Қизилқуми Узбекистон, Равшани Тоҷикистон ва Белгради Сербия ширкат доранд. Добро пожаловать на выставку Инопром.